Имрӯз мо каме дар мавзӯи пайдоиши зомби, ҳақиқат доштан ва ё надоштани он суҳбат мекунем. Наворро бо диққат тамошо кунед, барои худ маълумотҳои муҳимро мефаҳмед. Зомби. Зомби гуфта касеро мегӯянд, ки бо шунидани номи он кӯдакҳо ба ларза даромада филмҳои тахайюлотии хориҷӣ ба хотир мерасад. Аммо ҳақиқат ин гуна нест. Зомби инсони бузург ва қаҳрамоне аз қаҳрамонҳои давлати исломӣ дар Бразилия буд. Ӯро ҳама бо лақаби қаҳрамони сиёҳпӯст мешинохтанд, чунки ӯ зодаи Африқо буд. Зомби пас аз ишғоли Бразилия аз ҷониби Португалия шӯҳрат пайдо кард ва баъди ҳуҷум ба соҳилҳои Африқои ғарбӣ сокинонаш ба асорат афтода ба мақсади таъмини меҳнат дар киштиҳои сайёҳӣ зиндонӣ шуданд. Ин моҷаро соли 1539 ҳангоми ғулом шудан ва ба масеҳият маҷбур шудани онҳо рӯй дод. Вале баъд аз чанд муддат, аниқтараш соли 1775, қаҳрамони мову шумо бо номи зомби пайдо шуд. Ӯ ба даъвати мардум ба дини дуруст, яъне ислом, оғоз карда онҳоро аз ғуломӣ озод намуд. Ва вақто ки пайравонаш зиёд шуд, ӯ барои сохтани давлати исломӣ дар Бразилия шурӯъ кард, ки пойтахти он шаҳри Палмир ё ин ки Палмирас буд. Ҳангоме ки давлати исломии мусалмонҳо дар Бразилия ба рушд кардан оғоз намуд, масеҳиён барои аз байн бурдани он бо ҳамдигар муттаҳид шуданд ва бо ин роҳ якчанд ҳуҷуми масеҳиёна, яъне кристови паход, ба давлати исломии Бразилия гузарониданд. Хушбахтона ин ҳуҷумҳои масеҳиён дер давом накард, ки қаҳрамони мо зомби ба онҳо лаззати шикасти пайдарпайро чашонид. Зомби бар зидди масеҳиён тӯли 50 сол муқовимат нишон дод. Аммо масеҳиён аз ҳар гӯшаву канори замин ба ҳам омада ба давлати исломии Бразилия ҳуҷум мекарданд. Аз сабаби ҳуҷуми пайдарпайи бисёри масеҳиён, давлати исломӣ кам-кам ба заиф шудан оғоз кард, ки ин сабаби ба хиёнат даст задани бисёре аз онҳо шуд. Баъд аз чанд муддат давлати исломии Бразилия ба шикасти сахт рӯбарӯ шуд ва худи зомби низ аз пой афтод. Вақто ки португалиҳо зомбиро пайдо карданд, онҳо ӯро азобу шиканҷаи зиёде карданд. Бераҳмона сарашро аз танаш ҷудо намуда, узвҳои баданашро пора-пора карданд ва ба назди мардум бурда ба мардум нишон доданд, то ин ки ҳама бидонад, ки бо зомби чӣ шуд. Ва инчунин пайравони ӯро низ мекуштанд ва ё ин ки дар бозори ғуломон ба фурӯш мегузоштанд. Хулоса, масеҳиён мусалмонҳои он ҷойро бедам азобу шиканҷа мекарданд. Ин зулму ситам тӯли 20 сол давом ёфт, то ин ки номи зомби фаромӯш шавад ва аз хотираҳо дур гардад. Бадии кор дар он аст, ки имрӯз душманони ислом тамоми қувваву талоши худро барои паст задани қаҳрамони мо зомби ва умуман ҳамаи мо мусалмонҳо сарф мекунанд. Яъне бо тайёр кардани ҳар гуна филмҳои даҳшатноки беасос ва инчунин бозиҳои гуногуни компютерӣ, ки аз ақлу шуури инсонӣ дур аст, мехоҳанд ба мардум нишон диҳанд, ки зомби кӣ буд ва пайравонаш кӣ ҳастанд. Ҷои тааҷҷубаш нест. Мо набояд дар ҳайрат бимонем, ки душманони ислом ин амалҳоро анҷом медиҳанд, чунки мо мусалмонҳо худ номи онҳоро фаромӯш кардаем ва ба гӯш кардани репу мусиқӣ ва бозиҳои нодурусте, ки ҳастанд бо номи конкурс, машғул шудаем. Агар мову шумо азизон ва бузургони худро фаромӯш кунем, пас бояд бидонем, ки худи мо низ фаромӯш хоҳем шуд. Дӯстони азиз, ин буд каме маълумот дар бораи яке аз қаҳрамонҳои мусалмон бо номи зомби. Агар шумо аз ҳамин навор барои худ каме ҳам бошад маълумот гирифта бошед, пас лайкро зер карда ба дӯстону рафиқонатон равон кунед. Хайр, то видеои навбатӣ дар паноҳи Худо бошед.